Таваллуди Тоҷикистони ҷаҳонро аз студияи марказии Радиои Озодӣ пешниҳоди шумо мекунем. Шаҳлои Гулхоҷа ҳастам. Салом. Имрӯз 13 сентябр дар барномаи хабарӣ ин мавзӯъҳоро дорем. Тарки бозор дар авҷи фаъолият аз баҳри чист? Ширкати Фароз барои барҳам доданаш ба Кумитаи андоз нома фиристод. Даъвое ки ним сол идома дорад, сокинони маҳаллае дар Душанбе мегӯянд, хонаҳои онҳоро бе пардохти ҷуброн вайрон мекунанд. Ман шаби дароз фақат хеса фарзандома хабар мегирам, ки ягон фалокат рух натия ҳаминҷода. Вай ҳозир хонаи ман бақча ғайриимконе зиндагӣ кардан дар иҷа. Ва як ҷавонзан иддао дорад, ки дар идораи пулис ӯро шиканҷа ва таҷовуз карданд. Мақомоти ҳифзи ҳуқуқ иддаоро бепоя мехонанд. Оё на пеш қонун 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 дар ҷавоб диҳанд, ки нисбати ман бисёр чӣ коро карданд. Фароз, яке аз ширкатҳои овозадори Тоҷикистон, эълон кард, ки ба фаъолияташ хотима мегузорад. Ин дар ҳолест, ки ширкат солҳои охир дар чандин ришта пештоз буда, монеае дар рушди худ надоштааст. Сухангӯи Фароз гуфт, ширкатҳои вобаста ва зерсохторҳои он фаъолияти худро мустақилона идома медиҳанд. Ширкати Фароз исми моликони воқеии худро боре ҳам нагуфтааст, вале расонаҳо борҳо гузориш нашр карданд, ки он ба яке аз афроди наздик ба хонаводаи раиси ҷумҳури Тоҷикистон Шамсулло Соибов тааллуқ дорад. Сарвинози Рӯҳулло ва Шаҳлои Абдулло гузориш медиҳанд. Намояндагони ширкати Фароз гуфтанд, ки дар воқеъ ба Кумитаи андоз барои барҳам додани ин ширкат муроҷиат карданд. Исматулло Зиёев, муовини раиси ин ширкат, ба Радиои Озодӣ гуфт, ки маълумоти комил дар бораи чунин қарори Шӯрои мудиронро надорад ва ваъда дод, ки то чанд рӯзи дигар ва баъди ба истифода додани чанд иншоот суҳбат хоҳад кард. Фароз рӯзи 26 август дар як нома ба Кумитаи андози Тоҷикистон аз авҳоли бади иқтисодиаш хабар дода ва гуфтааст, тасмим гирифт тамоми дороиҳояшро фурӯхта ва ширкатро барҳам диҳад. Дар ин нома омадааст, ки ба рақобат тоб наовардани Фароз дар бозори сӯзишворӣ дар баробари ширкатҳои дигари воридкунандаи газу бензин ва таназзули иқтисодии ҷаҳон сабаб шудааст, ки Фароз самаранокии молиявии худро аз даст бидиҳад. Ширкати Фароз ба гуфтаи Маркази таҳқиқоти фасоду ҷиноятҳои муташаккилона ба Шамсулло Соҳибов, домоди раиси ҷумҳури Тоҷикистон, тааллуқ дорад. Дар вебсайти расмии Фароз омадааст, ширкат яке аз калонтарин холдингҳои Тоҷикистон аст, ки дар бахшҳои гуногун сар аз фурӯши сӯзишворӣ, истеҳсоли доруворӣ ва саноати кӯҳӣ, молия ва истироҳату сайёҳӣ фаъолият мекунад. Айни замон коршиносон ба қарори ширкат дар бораи барҳамдиҳӣ бо шубҳа менигаранд ва мегӯянд, шояд сабабҳои барҳам додани Фароз дигар бошад. Баҳори имсол даҳҳо нафар аз коргарони хоҷагиҳои кишоварзӣ, ки бар асоси қарордод ба ширкати маъруфи Фароз шираи камол мефурӯхтанд, дар назди идораи ин ширкат ҷамъ омада ва хостори бознигарии қарордодҳояшон шуда буданд. Ҷамъ омадани онҳоро як навъ эътироз номиданд, ки дар Тоҷикистон бисёр кам дида мешавад. Рӯ меорем ба мавзӯъҳои дигар. Гурӯҳе аз сокинони Душанбе нимсол мешавад бо ширкати Ғайрусимент даъво доранд. Онҳо мегӯянд, мақомот бе созишу ризоят ва пардохти ҷуброн хонаҳояшонро вайрон мекунанд. Дар ҷои хонаҳои онҳо ширкати Ғайрусимент бояд мактаб созад. Мақомот даъворо рад карда гуфтаанд, ин мардум барои хонаҳояшон пули барзиёд талаб мекунанд. Алишер Зарифӣ ва Афсона Акобиршоева баҳсро пайгирӣ доштанд. Нархгузории ваяшонро нишон надод. Тахриби манзили Мошариф Ҳасанова шурӯъ шудааст. Чӣ кор кардан ва куҷо рафтанашро намедонад. Санаде дар ин бора нагирифтааст. Мегӯяд, ҳар рӯз ба ҷонаш хатар таҳдид дорад. Ман шаби дароз фақат хеса фарзандома хабар мегирам, ки ягон фалокат рух натия ҳаминҷода. Вай ҳозир хонаи ман бақча ғайриимконе зиндагӣ кардан дар иҷа. Сокинон мегӯянд, ширкати Ғайурсимент дар ин ҷо мактаб месозад, вале барои маслиҳати ҷуброн касе аз ин ширкат наздашон наомадааст. Я думаю, надо же решить сначала с нами вопрос. Ман фикр мекунам, аввал масъаларо бо мо ҳал кунанд, баъд тахрибро шурӯъ кунанд. Аммо касе ба назда мо намеояд, гӯё мо вуҷуд надорем. Касе ба мо машварат намекунад, аммо хонаҳо тахриб шуда истодаанд. Ба қавли сокинон, масъулини ҳукумати ноҳия танҳо як маротиба тариқи шифоҳӣ ба онҳо гуфтанд, ки барои ҳар метри квадратии хонаҳоятон аз 600 то 650 доллар пардохт мешавад. Масалан, ина гирди навуд оз мераи, хонаро нарх мекунӣ, 700-800 доллар мегирад. Хонае ки ремонт, таъмир надорад. Мисли Моҳшариф боз шаш хонаводаи дигар аст, ки мехоҳанд ҷуброни одилона бигиранд. Дар ширкати Ғайурсемент гуфтанд, баҳсҳо атрофи ҷуброни пардохти хонаҳо нахуст бояд дар ҳукумати ноҳия ҳал шавад. Дар ҳукумати ноҳияи Исмоили Сомонӣ ба Радиои Озодӣ гуфтанд, Ғайурсемент омода аст барои ҳар метри квадратӣ ба соҳибони хонаҳо аз 600 то 650 доллар пардохт кунад. Ҳуқуқшиносон мегӯянд, то замони ҳалли баҳсҳо атрофи ҷуброни хона ҳеҷ ширкат ҳақ надорад ба тахриби манзили сокинон шурӯъ кунад. Ҳуқуқи шаҳрвандон дар ҳамон ҳолат поймол мешавад, вақте ки ба назар намегиранд, ки ҳолати воқеии ҳамон оилара. Болои ин, вақте ки сохтмон анҷом мешавад, ба шаҳрванд манзили нав дар бинои навбунёд метиҳанд. Аксарияти квартираҳо ҳолати чорный мегӯянд, бе ремонт дода мешаванд, яъне омода нестанд барои зист ва таъмир карданаш бо маблағ дар кор. Огоҳони умур бар ин назаранд, ки ба ваъдаи худ амал накардан аз сӯи ширкатҳои сохтмонӣ боис ба он шудааст, ки сокинон ҳини тахриби манзилҳояшон бо пофишориҳои зиёд нахуст мехоҳанд масъалаи ҷуброни тахриби манзилҳояшон ҳал шавад, то ҷои дигари сарпаноҳ ёбанд. Баъд аз худсӯзии як донишманди удмурт дар Русия, ҳомиёни ҳуқуқи башар аз ҳукумати ин кишвар хостанд сиёсаташ нисбат ба забони қавмҳои бумиро тағйир диҳад. Дидбони ҳуқуқи башар рӯзи 13 сентябр гуфт, сиёсате ки сабаби аз байн рафтани забонҳо мешавад, бояд хотима ёбад. Ду рӯз пеш аз ин Алберт Разин, донишманди удмурт, ба нишони эътироз аз қонуни лағви таҳсили ҳатмии забони қавмҳои бумӣ дар мактабҳо худро оташ зад ва рӯзи 11 сентябр даргузашт. Дар маросими дафни Алберт Разин, ки рӯзи 12 сентябр дар шаҳри Ижевск баргузор шуд, садҳо нафар ширкат карданд. Думаи давлатии Русия соли гузашта қонунеро қабул кард, ки бар асоси он дигар таълим додани забонҳои бумӣ дар Русия ба соҳибони ин забонҳо ҳатмӣ нест. Шумо барномаи хабарии Радиои Озодиро тамошо доред. Шиканҷагарон муҷозот шаванд. Бо чунин дархост як ҷавонзан аз ноҳияи Вахш ба дӯстони кул муроҷиат кардааст. Ин модари ду фарзанд иддао дорад, ки нодониста ба ҷинояти бародараш шарик шудааст ва ӯро дар шӯъбаи милиса шиканҷаву таҷовуз намуданд. Иддаое ки мақомоти ҳифзи ҳуқуқ беасос медонанд ва мегӯянд, таҳқиқи ҳодиса ин даъворо исбот накард. Чуну чаро дар гузориши навбатӣ. Ин зани 25-сола иддао дорад, ҳангоми бозпурсӣ дар идораи милиса шиканҷа ва сӯи як корманди он таҷовуз шудааст. Сарам кашид, дар девол ду-се-чор бори хел кар чиз кард, зада дар танаи девол. Ӯро дар аввали моҳи август аз хона ду корманди милиса барои бозпурсӣ бурданд. Далели инро милисаҳо дар дуздии ӯ гуфтанд. Ду кас омадан бурдан. Чӣ гуфтан омада? Алда дар рафтем, ҷо фаҳмидем, ки акам гирифта буда. Мисолам дуздияям хона, мам дор омада гирифта буда. Бародари ӯ аз ин пештар ҳам бо ҷурми дуздӣ боздошт шуда буд. Аммо ин навбат ба хона телевизор оварда гуфтааст, онро бифурӯшад. Хонанда будам, овардак, гуфт, ки як кор мегӯ. Нафаҳмидам, бачон, ки дуздия. Баъд овард, мара чиз кард. Гуфт, ки бар бифурӯш биёр, пиён ба давлати масҷида буда, паҷон. Дилшодҷон, амира мисол ай куҷо овардаед, тумура қача бугу. Гуфт, ира кор кардам, чизи стройкам нақша додан гуфт. Овардем 1300 сум додем дар дасти шапа. Ин зан мегӯяд, ӯро як шабонарӯз дар шӯъбаи корҳои дохилии ноҳияи Вахш нигоҳ доштанд. Саҳнаҳои мудҳише аз он рӯз нақл мекунад. Мана дуюм этаж бурдан. Аввал ҷо издеваться кардан, панҷ-шаш каса издеваться кардан, ки шояд дар мо меҳмони соати 12 байга боло бировардан, чашмомо бастидан, се-чор бор, панҷ бор ам калидор дараз шонда давондан, бурдан овардан, бурдан овардан. Я бачаи дрози зардина расидак ма. Мебинем та мешиносум шапаҷон. Ягон каса нагу, гуфт, ма тра мегирим, гуфт, коро тинча, гуфт, ма тра мегирим, гуфт. Ҳеҷ када нагу, гуфт. Ин иддаои ӯро мақомоти ҳифзи ҳуқуқ дар ноҳияи Вахш беасос медонанд. Онҳо мегӯянд, таҳқиқи ҳодиса ин даъворо исбот накард. Ӯ дар як номаи шикоятӣ аз додситони кул хостааст қазияи ӯро баррасӣ кунанд. Аввал ба муфаттишаро рӯпарӯ кардам, гуфтам, ки ту мара ам хел кардӣ, ам хел хаб мекунанд, ам хаб ответ намета, барои ки зувон кӯтоҳ апа. Ҳоло мехоҳад, ки адолат барқарор ва гунаҳгорон муҷозот шаванд. Оё на пеш қонун омда, қонун дар ҷавоб диҳанд, ки нисбати ман бисёр чӣ коро карданд. Аз додситонии ноҳияи Вахш ба Радиои Озодӣ гуфтанд, дуздии ин зан таҳқиқ шуда, парвандаашро барои баррасӣ ба додгоҳ ирсол карданд. Ба гуфтаи онҳо, аз тарафи кормандони ҳифзи ҳуқуқ шиканҷа ва таҷовуз шуданаш беасос баромад. Аз ҳуқуқҳои ин зан эътилофи зидди шиканҷа ҳимоят мекунад. Маъмулан парвандаҳои марбут ба шиканҷаро дар Тоҷикистон ҳамин созмон пайгирӣ мекунад. Намедонад ному насабаш кист, ӯро таҷовуз кардааст, вай фақат изҳор намуд, ки ӯро бинадагар мешиносад. Ба ҷуз ин, ба гуфтаи адвокати ӯ, онҳо такпӯш ва либосҳои ӯро мехоҳанд дубора аз ташхис гузаронанд, то воқеият ошкор шавад. Такпӯше, ки ҳангоми гӯё таҷовуз дар тан доштааст, мо ӯро маҷбур ҳастем, ки ба экспертизаи ДНК пешниҳод кунем. Агар масъулони эътилофи зидди шиканҷа, ки созмонҳои ҳомии ҳуқуқро муттаҳид мекунад, мегӯяд, соли 2018 ба созмони онҳо 44 нафар аз шиканҷа шикоят карданд, ки 10 нафараш зан аст. Дар пайи интиқод аз шиканҷа, Кумитаи зидди шиканҷаи Созмони Милали Муттаҳид соли гузашта ба Тоҷикистон чанд тавсия дод, то вазъро ислоҳ кунад. Сокинони рӯстое дар ноҳияи Фархор мегӯянд, ки исми деҳаашон ба зиндагии воқеии онҳо мутобиқат намекунад. Дар ҳоле ки деҳа Гулистон ном дорад, хонаводаҳо дар он ҷо дар иҳотаи буттаҳои хоранд. Гузориши Маҳмудҷон Раҳматзода ва Рустами Ҷониро бо ҳам тамошо мекунем. Деҳаи Гулистонро Хористон меноманд. Аз беобӣ дар заминҳои кишти кишоварзон зироаташон норасида хушк мешавад. Дидани ин манзара ба чашмашон хор халиданро монад. Аз пеши манзили Гулбаҳор Сафарова ҷӯи об мегузарад. 5 сол шуд, бо вуҷуди талошҳои пайдарпай аз он баҳра набурдаанд. Мегардонанд, фермеро мегардонанд ва мегӯем, ҳақ надорем, шумо мегӯям, ё халқ нест, ё фермеро чӣ ба мардум шунда ҳақ надорад. Гоҳе ҳамин хонавода барои наҷоти ҳосили худ аз раҳи дур об мекашанд, аммо он то замин намерасад. Гулбаҳор Сафарова мегӯяд, додхоҳиаш аз идораҳои давлатӣ бенатиҷа будааст. Ман мерам ба чирасшо медорам, ай тарсара метарсанд, чикор кунанд, чапмон мегиранд, як мисол душмангарӣ мекунанд. Инам ҷо омадам, айна ҷанг кам, даъво кам, не ки чап гирифта нова наметанам. Дар деҳаи Гулистон 30 хонавода зиндагӣ мекунанд. Ин деҳаи нав аст ва мақомот гуфтаанд, мекӯшанд обод шавад. Ин масъалаҳо зина ба зина ҳал мешавад. Якбора ҳамин масъала ҳал кардан амри маҳол аст. Ина ман гӯям, ки пагоҳ ин масъала ҳал мешавад, не, зина ба зина. Сокинон мегӯянд, беобӣ ягона мушкили деҳ набуда, роҳ, мактаб ва бунгоҳи тиббӣ ҳам надоранд. Вазъият ба дараҷаи олиш вазмина, иҷа зиндагӣ кан қина. Солҳои 2019 ва 2020-ро ҳукумати Тоҷикистон солҳои рушди деҳот эълон кардааст. Сокинон мегӯянд, дар гумон аст, ба аҳволе ки доранд, деҳаашон ба рушд бирасад. Чунки чандин бор аст ҳукумат ваъдаи ҳалли мушкилашонро додаву фаромӯш кардааст. Инҷа ҳеҷ зиндагӣ кан нашдиста. Маҷбурем наистем, бибуроем, бурем инҷа. Бо вуҷуд онҳо умед доранд, фарёдашон аз марзи ноҳия фаротар мераваду хористонашон гулистон мешавад. Вазорати маориф ва илми Тоҷикистон ба таҳияи тарҳи созишнома бо Ӯзбекистон дар бораи омӯзиши забони тоҷикӣ дар мактабҳои тоҷикзабони ин кишвар ва баръакс забони ӯзбекӣ дар мактабҳои Тоҷикистон шурӯъ кардааст. Интизор меравад, ин санад дар зудтарин фурсат имзо шуда, сипас мушкилот дар тадриси ин забонҳо дар мактабҳои ду кишвари ҳамсоя аз байн бурда шавад. Ба иттилои манобеи гуногун, дар қаламрави Ӯзбекистон то чанд миллион тоҷиктаборон умдатан дар шаҳрҳои Самарқанду Бухоро ва водии Фарғона зиндагӣ мекунанд. Тӯли даҳсолаҳои охир тадриси забони тоҷикӣ дар мактабҳои тоҷикзабони Ӯзбекистон пайваста мавзӯи доғи ҷомеаи Тоҷикистон дониста мешуд. Бинандагони азиз, ин хабари барномаи имрӯз буд, ки охирин аст, ва бо сипос, ки то охири барнома моро тамошо кардед. Гузоришу наворҳои аз ин бештарро дар Озодӣ видео канали мо дар Ютуб метавонед тамошо кунед. Хабарҳои рӯз дар вебсайти Радиои Озодӣ гузошта мешавад. Саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ низ фаъоланд. Барои шумо азизон истироҳати бофароғат мехоҳем ва дар ҳафтаи нав мулоқот хоҳем кард. То ҳафтаи нав, Худо нигаҳдор.